ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, тамошобинои канали Хонатеҷе, мардуми дурай ватан ва мардуми хонахар. имрӯз 6 марти соли 2025 шумо дар канали Хонатеҷа қарор дорен. навор кардем бари шумо беҳтарин хонаҳо дӯстон тамошо кунед. ва дӯстони азиз, барои реклама ҳатман муроҷиат мекунем. шумо дорои замин, мошин, хона, квартира ягон техника аппарат бошед, агар ва хоҳед ки дар кӯтоҳтарин муддат дар фурӯш гузорен, дар WhatsApp рӯй кунед суратоша ҳамроҳи маълумотош. наворҳои бадна дар YouTube, TikTok, Instagram рекламаш мекунем. ба зудӣ ҳаракат мекунем, фурӯхта битем дӯстон. хоб ирӯза наворда 5 дона хона ҳастай аз ноҳияи Рӯдакӣ, хоб аз Кӯйбеш ҳастай, аз Душанбе ҳастай. хулас беҳтарин навор. фикротона ҳатман дар амук комментария нависанда монен. наворда агар ба шарти битонен лайкотона монен ва дар канал подписатсия кунен. ман навора сар мекунам то охир тамошо кунед дӯстон азиз. якумин хонаи фурӯши мо. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ, ана дарвозаш анаи бошад дохили ҳавлӣ. дар шаҳри Кӯлоб, дар ҷамоати Зарбдор, деҳаи Панҷосиёб, Бештигирмон мегӯянд ку дӯстон, ҳамоҷа қарор дорад. обши 11 сотих замин масоҳат дорад. 3 дар хона дорад. нархша 255 000 сомонӣ меган. 255 000 сомонӣ. хона иборат аз 3 дар хона, веранд, баня дар дохили хона мебошад. масъалаи мактаб, мағоза, аптека, обсвет ҳастай меган. ана инора гуфтанд ки ҳастай. нафарое ки харидорӣ кардани ҳастен, маромад аз умми канали ютуби Хонатеҷа занг занед, бо худохоҳ ягон сум арзонтон мекунам. ҳозирашта ба 11 сотихи ремонтҳои замонавӣ шхатӣ 255 000 шутесан, боз муомилаи созам карда мешавад. ина дарвозаи калони қиматӣ задагӣ. дуюмин хонаи фурӯшӣ дӯстон азиз. бачаҳко лайкора монен. ами навор чӣ дора? лайк дора, поддержка дора, тамом охир. боз хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, Кӯйбеш мегӯянд ку вахши Камсамолда қарор дорад. Абдураҳмони Ҷомӣ, Кӯйбеш, вахши Камсамол. 6 сотих, 2 дар хона, 3 то рақам мондан, 1 та WhatsApp, 2 та дастӣ, калидор ва як хонаш баняш созай. ови водопровод дора. бо ови каналам ҳастай, светам доре мега. хона 6 сол шид сохтан шуда. хона ба блоки замонавӣ, мақсад бардоштагӣ, газоблок мегӯянд, сохтагӣ, мақсад блоки замонавӣ мегӯянд, сохтагиян. хоб 7 дарозиш, барш 320 метр мега. мактаб 600 метр. ӯ қадар дур нестай. медпункт дора. масҷиди ҷумъахонӣ дар наздикай мега. ҳуҷҷат дора. ремонти хона нав. хоб ремонти хона нав. хоб калидор баняш мақсад созай. фундаментош ай ошхона ва аловхона бо баняш, баняи беруниш, ҳоҷатхона бо ҷои ҳезумониш, бо оғилиш, фундаментош рехтагиай тайёрай. обши 6 сотиха, 2 дар хона савдо мешавад бо нархи 360 000 сомонӣ. дӯстони азиз, нигоҳ кунед, ҳамин хонара метавонен дар 360 000 харидорӣ карда метавонен. нафарое ки ҳамин территорияи ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, Кӯйбеш, вахши Камсамол, мақсад Камсамоли вахш харидорӣ кардани ҳастен, ҳамроҳи соҳибмулк ки WhatsAppшон 1605 ё ки дасти ахираш 774 ё ки дасти дигари 3598 ҳозир занг бизанед, аз умми канали мо салом расонед, бо арзонтон мекунам. вақте ки мо дар хона рӯй мекунем дӯстон, видеонавор када рӯй кунен, рангам яка фасон када видео кунен, рӯй кунен, иншоаллоҳ беҳтарин реклама дар канал монда мешавад. сеюмин хонаи фурӯши имрӯзамон тамошо кунед ака. боз хонаи фурӯшӣ ҳастае ки 3 комната, масоҳати 3 сотих замин, ноҳияи Фархор, Горгазда қарор дорад.
то тирезаи берунаш мега, то дару тирезаи беруна задагияи тайёракай мега, гирдаш забор гирифтагияй. хоб касоне ки харидорӣ кардани ҳастен маъраман ина занг занем масиҳат мекунанд. 3 комната 3 сутиха гургаз ноҳияи фархор. нархи хона бошад 240,000 сомонияй. дар 240,000 сомон савдош мекунанд ки боз муомилаи созам карда мешава. агар шумо харидорӣ карданӣ бошен маъраман занг занед. бисёре дар комментария менависонанд ки мисол баъзе хонаҳоро мега бародар 2 бор 3 бор реклама мекунен. ҳамин нархҳои хонаҳотона қимат намонен вақте ки савдо нашава. мисол баъзе хонаҳое ҳастанд ки ба нархи худ мақсад дуруст намеянд, арзанда нест, маҷбур мешавем бо реклама кунем, хоҳиш мекунанд, роӣ мекунанд. ҳам хотир арзанда ба нарх я нархи монен арзанда боша савдо шава. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. боз хонаи фурӯшӣ роӣ карданд ки дар ноҳияи вахш, дар райони вахш қарор дорад. диҳаи меҳробода мега ҳастай. хоб 26 сотих замин, 3 дар хона бо верандаш. нарх 285,000 сомонӣ. об свет 24 соат. бахшиш об 24 соат мега, светам ба лимит. дар любой ҷо ҳозир пашти лимитай. мактаб, аптека наздикай. ҳуҷҷатош нестай мега дар чи ҷамоатай. чӣ меган? отчёти ҷамоат меган, ҳамунҷа хулас қарор дорад. масҷид бошад 200 метр аз хона дурай. лайкор амонем бачаҳо азиз, подписатсия кунен. ҳамин агар шумо хоҳем ки хонаҳои арзон тамошо кунен, ин канали Хонатеҷа ва Сауду ТВ якҷоя ҳай. хонаҳои арзон мемона ҳаракат мекунем ки хонаҳои арзона навор карда барои тамошобинӣ пешниҳод бикунем бачаҳо азиз. оиди ҳуҷҷатҳо дар отчёти ҷамоатмон қарор дора мега. хоб 285,000 обмон 24 соата умуман намебара. хоб свет боша бо лимит. хонаҳо ремонтшон миёна чӣ хеле ки дар видео тамошо кардесен. анаи хонаҳои мисол ҳами соҳибмулк 26 сотиха 3 хонага. касоне ки агар хоҳиши харидорӣ дорен, мисол маҷбурӣ нестай, маъқултон боша агар ина марамат ҳамроҳи соҳибхона маслиҳат кунем. вақте ки хона рой мекунед, адресҳоро дӯстон пурра рой кунед. ҳуҷҷат дора ё ки надора. мактаб, масҷид, беморхонаву об, свет, ино ҳамаш наздик, дур, ҳамашона мақсад хулас фасон карда адресҳоша роӣ кунен. баъд як нархи муайян омада мода роӣ кунен. чем суратҳои холӣ агар тонен видеонавор гирем, баъд мода роӣ кунен. худохоҳад рекламаш мекунем. инаи хонамон ҳавлиш 26 сотих. хулас муомила кунен, маъқул боша бигирениш. наворо маъқул шид ё ки нашид, ҳатман дар комментария фикротонро нависонда монед. наву комментариро мо мисол жад мекунем, нигоҳ мекунем ку тамошобиниҳо чӣ менависа, ягон беҳбудӣ, ягон бадию хубӣ ҳаст нест. хулас ҳамун фикротона мо ответ метем иншоалло. ва дӯстон мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ Мирзамон. боз хонаи фурӯшӣ ҳастае ки 2 комната масоҳати 4 сотих замин дар шаҳри Душанбе дар тарафи 9 километр. 260,000 сомон нархи хона. адресҳоро гӯш кунед. 2 дар хона, калидор, баня, ҳамаш ремонт кардагиай. хона дар Душанбе тарафи 9 километр аманал аз пеши машуткоҳо мега то хонара 4 километр роҳ масофа дорад. оиди свет ҳаст мега, масъалаи светмон, свет дорем, овуша ҳичи нагуфтан. 260,000 сомонӣ. маълумоти бештар дӯстон занг занен. чизе ки ёфтем, чизе ки роӣ кардан, чизе ки хоҳиш кардан, ҳамаша ҳаракат кард навор кардем. дӯстон азиз, фикр мекунем навор маъқул шид. навора то охир тамошо карда бошен, нависонем ки мо тамошо кардем. лайкора ҳатман бимонен, фаромӯш накунен. зиндаву сарбаланд.